аввало ассалому алайкум шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, тамоми қишри ҷомеаи шаҳрвандӣ, равшанфикрон, муборизон, муҳоҷирон, аз мансабдори оддӣ то мансабдори баландпоя. чунонде ки дар сабти пешина қайд карда будем, имрӯз барои чӣ эмомалӣ раҳмон ҳамон армия ва мақомоти ҳифзи ҳуқуқро дар мағзи сараш ҳамчун душман ба диктаторҳо мефаҳмонанд, оид ба ҳамин масъала аз рӯи илми сиёсатшиносӣ ва теория практикаҳо исбот мекунем. сабаб дар он ки тибқи теория сиёсатшинос, философ Макиавелли, Аристотел, Платон, яке аз диктаторҳои якуми дунё, Юлий Цезар буд. ҳамахел мафҳум буд ки ҳамин гуна теорияро истифода мебурданд ва то ҳол истифода мебаранд дар давлатҳои диктатурӣ. он чӣ гуна теория аст? ман ба шумо мефаҳмонам. ана инҷа нависта шудааст А армия плюс МХХ мақомоти ҳифзи ҳуқуқ. мақомоти ҳифзи ҳуқуқда дохил мешавад милитсия, прокуратура, амният, коррупсия, гумрук ва дигар мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ плюс инҷа барои чӣ онҳо амин ду категория армия мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқро барои чӣ эмомалӣ шуд? барои он ки якум онҳо яроқ доранд, ҳуқуқи истифодабарии яроқро доранд. дуюм, дар фикрашонам хеле идеология аст. дуюм, плюс бо гумоштаҳо кор карда метавонанд. гумошташ шахсоне ки ба мақомот ҳамкорӣ дорад, кормандони ғайриштатӣ ва ба мисли авангардҳо ва кормандони ғайриштатӣ се категория гумошта мешавад. гумоштаи ошкоро, ба тариқи ошкоро ҳамкорӣ мекунанд, яъне ништатни сотрудников ва авангардҳо. дуюм, ба тариқи анонимӣ ва махфӣ мешавад ки онҳо маълумот пешниҳод мекунанд анаиёда. баъд информатсия, онҳо кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ маълумоти бештар доранд. ҳар рӯз маълумот ворид мешавад оиди ҳама чиз ва нисбати эмомалӣ раҳмон ва аъзои оилаи ӯ низ ба мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ҳар рӯз маълумот ворид мешавад. барои ҳамин қадр тарс дорад. панҷум, вақте ки маълумот нисбати эмомалӣ раҳмон ба онҳо ворид мешавад, эмомалӣ раҳмон ҳама вақт фикр мекунад ки медонад ки онҳо компромат ҷамъ меоранд. ҳамон маълумотҳои заруриро ҳамаша нест намекунанд, баъзеша гурӯҳ мемонанд. баъзе инсонҳое ки дар дохили мақомот бисёр ҳаст, 98%аш ҳамаш ё дар фикраш гурӯҳ мемонад ё дар коғазора гурӯҳ мемонад ки ҳамин авлоди эмомалӣ раҳмон инам хеле ҷиноятҳои содир кард, ба қайд мегиранд. но чора дида наметавонанд, барои он ки ӯ айни ҳол дар мансаб аст. ва анализ карда метавонанд ситуатсия, вақте ки ҳамин маълумотҳо нисбати эмомалӣ раҳмон ворид мешавад, кирдорҳоиш, авлодош, анализ карда метавонанд. баробар мекунем ҳамаи ҳамира 98% армия, 98% мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, чи амният, чи милитсия, чи прокуратура, чи суд, чи гумрук, чи коррупсия, 98%аш аз ҳисоби мардуме ки мардуми оддӣ, аз мардум ташкил шудааст. ҳамон мардум ки бисёр ҷавонон мисол хурдишта орзу мекунанд ки кор кунанд, баъзе ҷавоное ки ҳамчун гумошта ба тариқи ошкоро ғайриштатӣ ҳамкорӣ мекунанд, онҳо идеологияшон ватанро дӯст медорад. аммо эмомалӣ раҳмон не, ӯ ҳаргиз ба онҳо бовар намекунад, барои он ки онҳо аз мардум ташкил шудаанд ва дар ҳамаи ҳолат ҳангоми хезиши мардум, ҳангоми
инқилоб ҳама вақт мақомот ба самти мардум мегзарад. дар тамоми давлати дунё история ина нишон додагӣ. аҳамият битен Қазоқистон недавно, Беларусия аҳамият битен, Украина аҳамият битен, тамоми чи Ливия аҳамият битен, тамоми ҳолат дар мақомот ба самти мардум мегзарад ва 98% ки ҳисоби мардум аст барои ҳамақа ба самти мардум мегзарад. Эмомалӣ Раҳмон инро медонад. барои ҳамин чӣ гуна мақомотро истифода мебарад. бинобар ҳамин ана ҳаминҷаш айнан ба кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, армия, афсарон аз генерал то қатори дахл дорад ба шумо. барои чӣ? зеро ки агар шумо практикая назар кунед, практика недавни практикае ки дар ҳамсоя кишвар дар Қазоқистон рух дод. 2% ки ҳамун генералу баландрутбаҳо ва гумоштаҳо ба гурӯҳҳои муташаккили ҷиноятӣ ҳам ҳамкорӣ мекунанд мақомот ката. Анамо одамо ина ҳамон одамое ки бо Назарбоев ҳамун генералу ҳамун гурӯҳи муташаккили ҷиноятию кормандони ғайри штатию дигарое ки бо Назарбоев алоқаи зич дошт, соҳибкоро, депутат, тамоман ҳамаи ҳамона тоза кардам, киштам. барои чӣ? барои ки шоҳид лозим нест барои диктатор. ягон вақте ки диктатора ай қудрат дур карданӣ мешаванд, ба ӯ шоҳид нест, лозим нест. барои ҳамақа тамоми одамоне ки бо оилаи Эмомалӣ Раҳмон дар мақомот кор карда пайвастӣ дорем, ҳаракат кунем ба самти мардум гузаштана. вақт наздик аст, инқилоб мешавад. зеро ки як ҳолати дига мегӯм. ман вақте ки дар шӯъбаи корҳои дохили Шомансор кор мекардам, шаҳри Душанбе, дар он ҷо муфаттиш будам. ҳамон архивда парвандаҳои ҷиноятҳои солҳои пешинаи нокушода монда, ҷиноятҳои пафакту мегам, забони мақомот қади пафакту, ва мехонӣ, таҳлил мекунӣ, баъд ошкор мекунӣ. аксар убисвое ки ай соли кушторҳое ки ай соли 90 то 99 то 98 содир шудаанд, ҳама одамое ки ба қатл расонданд, аксараш бо мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ ҳамкорӣ дошт. Кормандон ё ғайри штатӣ буд, ё ягон соҳибкор буд, ё ягон депутат буд, ё ягон худаш корманди милиса буд, ё прокурор буд. ҳамахе одамое ба қатл расонд. барои чӣ? барои ҳамон вақтам аз шоҳид лозим нест. шоҳид лозим нест ягон вақт. зеро ки ҳангоми диктатор гирехтан ба дигар давлатҳо ва дар он ҷо ба худ паноҳанда талаб мекунад, барои ва аҳлу оилаи защита талаб мекунад ва маблағҳои дуздие ки қарор дорад, вақте ки шоҳид ҳаст, аз ҳамин генералон ё ягон одамое ки ҳамкорӣ мекард оилаи ӯкатӣ, ё депутатҳо, ё ягон соҳибкор, ё ягон лидерҳо ки ҳамкорӣ мекунанд, оилае ки шоҳид мешавад, ҳамон маблаға ба Эмомалӣ Раҳмон намедиҳанд, арест мекунанд, барое ки ҷиноятҳои қатли ом вобаста ба ҳуқуқу озодиҳои инсонро бисёр содир намудааст. барои ҳамон ба ӯ невигиднааст. барои ҳамин ҳама вақт диктатор тибқи теорияи Макиавелли, Аристотел, Платон, Юлий Цезар, даже Александр Македонский ҳам ҳамира истифода мебурд ва бисёр полководцои рӯи дунё истифода мебурд. ҳама вақт армия, мақомоти ҳифзи ҳуқуқа дар ҳолате ки маошашон намерасад, ки ҳамон зиндагии рӯзмаррашон ва маошашон намерасанд, дар ҳолати гушнагӣ қарор нигоҳ медоранд. агар не пул доранд ки аз буҷет пул бутан ҳама чиз таъмин кунанд, намекунанд. барои он ки онҳо дар ҳолати гушнагӣ қарор гирад, барои сер кардани худ ба се пункте ки душмане ки дар пешина қайд кардем, кормандони мақомоти ҳокимияти давлатӣ, коргарои ҳукуматҳои район, ноҳия, ҳамон депутатҳои маҳаллӣ, депутатҳо, соҳибкорон ва дуюм равшанфикрон, муборизон, олимон, мутафаккирони дин, лидерҳои маҳал ва мардуми оддӣ
шитоби зулм кунад, мақомот аз онҳо зулм карда маблағ ситонаду, ана ин мардам ҳама инро шум бинанд, баъд бадбинӣ пайдо мешавад ки ин мақомот гушна аст. Ин ҳамин мардам бисёр дар шабакаҳои онлайнӣ, суҳбатҳои онлайнӣ ки дар шабакаҳои ютуб мегзарад, чи бародарони гурӯҳи 24, чи бародарон канали ислоҳ, чи дигар каналҳои муборизон ки асосан мардум баромад мекунанд, дар он ҷо мардум мегӯянд ки барои чӣ мақомоти Эмомалӣ Раҳмон ба мардум зулм мекунанд. Сабаби зулм кардан, ғорат кардан, коррупсия, сатҳи коррупсия баланд рафтан, ин мақомоти ҳифзи ҳуқуқ армияро дар ҳолати гушнагӣ қарор медиҳад. онҳо аз мардумро ғорат намуда, мардуми қишри оддиро ғорат намуда зиндагиашонро пеш мебаранд. мардум ва тамоми равшанфикр, мардум, олимон, мутафаккирони дин, тамоми одамон, соҳибкорон, баъзе кормандони мақомоти ҳокимияти давлатӣ ки ӯ қадар маблағам надоранд, ҳам кор мекунанд ба ҳамин давлату миллат. ҳамоное ки зулм мекунанд, аз онҳо пул маблағ ситонида зиндагиашонро пеш мебаранд, онҳо кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ шум мебинанд. ин идеологияи диктатор ки бояд ҳама хел бошад, мардум ҳама вақт ваёяшон бинад. барои чӣ вақти инқилоб мардум қасд гирифтанӣ мешавад аз кормандони мақомот, кормандони ҳукумат, кормандони дигар, ва ба самти онҳо якум ҳуҷум ки кард, вақте ки ин ду нафар бар зидди якдигар то забон як ёфтананд, ман гуфтам ку ҳама вақт мақомот, армия ба самти мардум мегзарад ва инро медонанд, но то ҳамон гузаштана баҳс мешавад ку ҷанҷол, якдигар нофаҳмӣ мешавад, диктатор вақта мебарад, вақт фирор мекунад, фирор кардана вақтша мебарад. барои ҳамақа чи мардум, чи тамоми қишри ҷомеа, чи армия бо мардум наздик шуданро шурӯъ кунанд ва чи кормандони ғайри штатӣ, чи кормандони ки ғайри махфӣ ки бо мақомото ҳамкорӣ мекунанд, бо мардум наздик шуданро шурӯъ кунанд. ба мардум зурира бас карданд, дар кор ки инқилоб хоҳ нохоҳ наздик аст. ҳама рафт, ягона Эмомалӣ Раҳмон монд ки навбати Эмомалӣ Раҳмон аст. бинобар ҳамин мақсади ман ҳамақа ки мардум дар вақти инқилоб бар зидди якдигар ҷанг эълон накунанд, зеро ки ин мақсади диктатор аст ки ҳамин мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, депутату ҳамин мардуму равшанфикро инаш ки ҷанг кунаду ӯ вақта бураду гирезад. вақте ки бисёр ҷанг мешавад, чи аз ҷониби мардум, чи аз ҷониби кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ кишта зарар расонда мешавад, талабот дода мешавад. баъдан каме он шахсое ки 2% ки гуфтум ку 98% аз ҳисоби мардум ки ташкил шудаги мақомоти ҳифзи ҳуқуқ ҳам вақт ба самти мардум мегзарад. 2% ки аз ҳамон данғара ҳасту чиста ба Эмомалӣ Раҳмона худаш чӣ мекунанд, хизмат мекунанд. онҳо дар байни ҳамин мақомотҳо, чи прокуратура, чи амният, чи корҳои дохила ворид шудагишон мақсадшон чи ки мухолифат меандозанд байни мақомотҳо, бо инои якдигар ки ҷанг мемонанд. и дигар ин амнияти хел кор мекунанд, вазорати корҳои дохилӣ хел мекунанд, прокуратура хел кор, байни хелчон бо ҷанг мемонанд ва байни мардум бо ӯра ҷанг мемонанд. ва вазифашон ҳама хела гирифтани маълумот, дар ворид шудан ба мақомотҳои қудратию гирифтани маълумот ва додани баъзе супоришҳое ки бевосита аз ҷониби Эмомалӣ Раҳмон ба онҳо дода мешаваду ва мақсад танҳо ҳусумати мардума бар мақомот зиёд намудан аст. ана ҳамон 2%. барои ҳамақа вақте ки Қазоқистон шуд, аҳамият битен, ҳамаи одамои Назарбоев ки буд, ози ҳамаш аксараш маҳкам, қариб ҳазорҳо, 1,500 одамош ки 500-600 нафар, чи кормандони милитсия буд, чи кормандони
прокуратура, чи кормандони суд, чи кормандони дигар структураҳои мақомоти давлатӣ буд, ҳамаша киштанд, баъзеша зинда дастгир карданд ва қариб 500 нафар шахсое ки бо ҳамон мақомотҳои қудратӣ ҳамкорӣ дошт, кормандони ғайриштадӣ, кормандоне ки ба мисли авангард ба гурӯҳи муташаккил, роҳбарони гурӯҳи муташаккил ки бо мақомот ҳамкорӣ дошт, ҳамоноро киштанд, несту нобуд карданд ва Назарбоев фирор кард. Назарбоев доштанд маблағоша ки баъзеша як қисмаша гирифт давлат, як қисми дигарша нагирифт, фирор кард. мақсади диктатор ҳамин аст. ҳамаро бар зидди ҳама истифода мебарад, худаш ҳукумат меронад. барои ҳамин дар Тоҷикистон мо дидаем ин ҳолатро. агар мушоҳида намоем, аз соле ки Эмомалӣ Раҳмон ба сари қудрат омад, чи аз ҷониби ин тарафи сулҳ, чи аз ҷониби ӯ тарафи сулҳ, агар гирем аз ҷониби ҳукумат, будан одамо аз ҳамон соли 90 гирем, Убайдуллоев буд, прокурори генералӣ, киштанд, судяҳои суди олӣ буд, киштанд, Ёқуб Салим ҳабс карданд, Салихов Маҳмадназар киштанд, вазири корҳои дохилиро, Бобухонов гирифтанд, дафт карданд, Ғаффорсидой тарма карданд, дигар қумондонҳо, Файзалӣ, Сангак ҳамаро куштанд. ҳамино ҳамаш фронти халқӣ буд, армия буд, баъзеш корманди мақомот буд, киштанд. аз ин тарафи ҷониби ҳукумат бигирем, чи Мирзо Ҷагар, чи Ҳоҷи Ҳалим, чи дигар нафарора ҳамара бар якдигар ҷанг мондана қатл карданд. барои ҳамин хушрӯ худ таҳлил кунем ки мақсади диктатор, мақсади ӯ ҳамавақт мақомотро бар зидди мардум гӯшна нигоҳ доштан, то ки онҳо аз мардум ғорат карда зиндагиро баранд. мардум ҳама ӯро шум мебинанд, вақте инқилоб ба онҳо ҳуҷум мекунанд, вақте ки байни онҳо то ҳуҷуму то ҳамун байношон забон яккунӣ шудана, диктатор вақта мебурад, фирор мекунад. бинобар ҳамин ба ҳиллаҳои сиёсии Эмомалӣ Раҳмон ва аҳли хонаводааш ва кланҳое ки ба ӯ тобеъ ҳастанд дода нашавем. ман мефаҳмам, худ дар мақомот кор кардам, бисёр бачаҳое ки ҳастанд унҷа, гуфтам ку 98% аз ҳисоби мардуман унҷада, 98% идеологияшон аз хурдӣ ман офитсер шавам, ман кор кунам, ба ватан хизмат кунам, манфиатам расад. но барои диктатор ин идеологияи шумо лозим нест, зеро ки ӯ танҳо ба худ ва хуни худ боварӣ дорад, ба ягон қишр боварӣ надорад ва ҳамавақт бар зидди армия наён никоҳ ки дар дохили Тоҷикистон киро дар назар дорам, онҳо тоҷик нестанд, ҳаст армияҳое ки медароянд бар зидди шумо истифода бурда мешаванд, бар зидди ҳамон шоҳидо истифода бурда мешаванд. онҳо бар зидди он ки Эмомалӣ Раҳмон дар вазифа истад истифода бурда намешаванд. ОДКБ барои Назарбоев истоданаш истифода бурда шуд? Не. барои Назарбоев нест кардан ва клани ҳамона нест кардан, ҳамон авлоду аҷдоди ҳамона нест кардан истифода бурда шуд. ин ҳами Эмомалӣ Раҳмон ҳам ин ҳами истифода мебаранд. фаҳмидӣ? ӯ чун бо байн сиёсати пасипардагӣ ҳаст ки маслиҳат мекунанд, мегӯянд ки ман мерам ин ҳами ҳолат қатӣ инқилоб мешавад, мардум мехезад, мардум он шахсое ки дар дохили мақомот бо ман ҳамкорӣ доштанд, онҳоро бояд нест кунам, тоза кунам, шумо кӯмак мекунед, ӯ наён никоҳ кӯмак мекунад, тоза мекунад. барои ҳамин ба ҳиллаҳои сиёсӣ дода нашавем. мардум ҳамавақт мақсади ман чи аст? мақсади ман он хатоигие ки соли 92-91 шуд, ҳамона содир накардан аст. содир нашавад ҳамон чиз. мардум озодона хезанд, озодона ҳамон биравад,
ба ҷош як одами баақл худаш мардум интихоб кунад. зеро ки дигар гурӯҳҳо ҳаст ки бисёр манфиатҳо доранд, дар он ҷо истифода мебаранд баъзе ҳолатҳоро. барои ҳамин ман ба мардум чӣ ба кормандони афсарон мақомотҳо гуфтаниам ки ба тафриқа дода нашавад. анализ кунанд, худшон анализ кунанд, таҳлил кунанд ки ки рост мегӯд, ки ноҳақ мегӯд, анализ кардан ёд гиранд. ана ин буд мавзӯи имрӯза. ба диққаттон раҳмат. ба канали мазкур обуна шавед, лайк монед, ба дигарҳо тақсим кунед, то ки мардум тамоми қишри ҷомеа бифаҳмад. раҳмат. ба диққаттон.